идомаи барнома. Фарзандони беназорат дар компютерхонаҳо бемасъулияти волидайн аст, ки милитсия зимни рейд дар шаҳри Хуҷанд ошкор намуд. чунин амал хилофи меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мебошад. баҳри таъмини иҷроиши талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва бо мақсади пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон, масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ марказҳои бозиҳои компютерӣ ва хизматрасониҳои интернетии шаҳри Хуҷандро санҷиш гузаронида, як зумра наврасонро дар вақтҳои тибқи қонун маҳдуд гардида машғули бозӣ ва дилхушиҳои бемаврид ба қайд гирифтанд. камбудиҳои ошкор гардида бемасъулиятиву бепарвоиро дар самти тарбияи фарзанд бозгӯ намуда, хилофи меъёрҳои муқаррар гардидаи қонун мебошад. зеро бозиҳои хусусияти зӯроварӣ доштаи компютерӣ ҳисси бадбинӣ, хушунату бераҳмиро дар замири наврасон ҷой дода ба камолоти маънавии ноболиғон таъсири манфӣ мегузорад. вобаста ба тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ки санаи 17 августи 2018 ворид карда шудааст, дар моддаи 8 қонуни мазкур ки ӯҳдадориҳои падару модар дар тарбияи фарзанд нишон дода шудааст, дар сархати 10 омадааст ки пас аз соати 18:00 то 6:00 саҳарӣ бояд фарзандони худро ба марказҳои пешниҳоди бозиҳои компютерӣ ва хизматрасонии интернетӣ роҳ надиҳанд. зимни рейди шабона кормандони милитсия даҳҳо ноболиғро, ки ҳамаи онҳо хонандагони мактаб мебошанд, дар муҳити нобоб машғули бозиҳои компютерӣ дарёфтанд. дар натиҷа нисбати волидайни ноболиғони муайян гардида барои риоя накардани сархати 10 моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқу вайронкунии маъмурӣ маводҳои маъмурӣ ба расмият дароварда, ҳамчунин нисбати як нафар соҳибмулки маркази бозии компютерӣ барои ҷалб кардани ноболиғон ба рафтори зидди ҷамъиятӣ бо моддаи 464 кодекси ҳуқуқу вайронкунии маъмурӣ, протоколи ҳуқуқу вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ин гуна беназоратиҳо ноболиғонро ба каҷрафторӣ ҳидоятгар аст, ки оқибати он муаммои нороҳаткунандаро ба волидайн хоҳад овард.